евгений ё абдулло дар синни 56 солагӣ оиладор шуда акнун маззаи хушбахтиро мечашад. то ин вақт ҳамроҳи модараш зиндагӣ мекард ва дар хусуси оиладор шудан фикр намекард. аз рӯи гуфташ модараш ба оиладор шуданаш розӣ набуд. баъди вафоти модар ӯ танҳо монд. зиндагӣ барояш душвор гардид. евгений исломро қабул карда номашро абдулло кард. ҳамсояҳо ба абдулло маслиҳат доданд ки ӯ хонадор шавад ва дар ин кори хайр ба ӯ кӯмак карданд. он рӯзи хушбахтӣ расид. абдулло бо маслиҳати ҳамдигар бо сангимо оила ташкил кард. онҳо мехоҳанд соҳиби фарзанд шаванд. план дорем ки бачаи духтар бигирам. ай худа мешавад, аз мардак намешавад. плани ма чи ба сумай 20 сумай фарқ надорад. мада бита ниятам ҳамон қадаре ки омади зиндагида синни солум рафтагӣ дар омади хонадорида яъне ки нишонаи хона бимона якмуш дуюмуш ки омади хонадор монда шава дар хона наследник гуфтанияй хайр худо бута ҳамаи зиндагиу бори кора ба гудаквонира ҳамаша таъминотша яъне ки омади таъмин буд мешавад. дар хона сангимо кадбоно аз корҳои хонаро мекунад. ҳавлиро рӯбичин менамояд, хӯрок мепазад, либосҳои шавҳарашро мешӯяд. аз ҳаёти оилавиашон ҳарду розӣ ҳастанд, лекин тақдир ба онҳо фарзанд надода истодааст ва ниҳоят ба қароре омаданд ки тифлеро ба фарзандӣ хонда меҳру муҳаббати падару модариро эҳсос намоянд. холоса да омадам фарзанд бигирам. нишонаами дар дасти ме бимона. серан ами гулак ҳама бигирам. бачаду мегам ба хелӣ мебарад, бо гулакдор мешавад. духтарча боша хубай хонадумод мешавад. бачаам боша хубай келини хона мешавад. дар хусуси фарзандхонӣ абдулло ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ муроҷиат намудааст. дар бахши комиссияи ҳуқуқи кӯдак арзаашро ба қайд гирифтанд. ҳукумат рафтам, арза додам. арза моирӯ набурмайсар буд. чӣ қадар шид арза додантона? чанқа шид? ина 2 моҳ шид. ина 2 сол шид. саҷафар мирзоев муддати 5 сол дар бахши комиссияи ҳуқуқи кӯдак кор кардааст. аз рӯи маълумоти ӯ танҳо дар ҳолатҳое ки модар аз ҳуқуқи модарии худ даст мекашад, кӯдаки ӯро дигар кас ба фарзандхонӣ ҳуқуқи гирифтан дорад. пешама дар сурати агар аз тарафи шаҳрвандоне ки бо ягон гумроҳӣ бо ягон сабаби пастӣ сатҳи зиндагӣ аз фарзанди худ даст мекашанд, бинобар ин комиссияи оид ба ҳуқуқи кӯдак назди мақомоти иҷрои кӯдак фаъолият менамояд ки онҳо дар навбати худ рафта ҳолати кор дар ҷояш вобаста ки дар хонаи таваллуди кӯдакон ё дар хонаи алоҳида агар дар сурате ки аз тарафи ҳам шаҳрванд дар мувофиқа бо якдигар бо маслиҳати якдигар агар ба кӯдак даст кашанд, онҳо ҳамин комиссияи масъулиятнок рафта дар ҷояш масъаларо баррасӣ намуда дар навбати аввал пеш аз ҳама ҳолати рӯҳонӣ равонӣ онҳоро баррасӣ менамояд. шахсе ки дар навбати барои фарзандхон гирифтани кӯдаки ноболиғ ҳамаи ҳолати сиҳати саломатии онҳо, вазъи зиндагӣ, ҳолати хонадории онҳоро, ҳуҷҷатҳои расмие ки вобаста ба ҳуҷҷат вобаста ба манзили зист, вобаста ба ҷои кор, даромади якмоҳаи онҳо ва пеш аз ҳама ҳолати сатҳи зиндагии онҳо байнобар гирифта мешавад ки барои он ки вақте дар ҳолати агар аз тарафи ба ягон роҳи ғайр гумроҳӣ рафтани ҷавонон агар ба кӯдакро мо ба фарзандӣ ба шахс додан лозим аст ки вай дар оянда шахсе шавад ки ба ҳамин ҷамъият ба ҳамин ҷомеа ба падару модар шахси басолим ба тарбия ки дар оянда ба ҷамъияти миллат як фоида расонда тавонад. طبق معلومات حادثه‌های از حقوق مادری دست کشیدن زنان در جامعه هستند و این کودکان به نفرانی که برای فرزندخوانی در نوبت میباشند طبق طلبات‌های قانونگذاری تاجیکستان به فرزندخوانی داده میشوند. در حالتی اگر از طرف مقامات شعبه و بخش‌های داخلدار پیشنهاد گردیدن خلاصه و سند به مقامات سودی در اساس همین حلنامه سودی آنها به فرزندخوانی گرفته میشوند و در اساس همین حلنامه نامگذاری و حجت‌های رسمی کودک بر نام اون شخصانی که به فرزندخوانی گرفته میشوند وابسته کرده میشوند. در خصوص فرزندخوانی سنگما به شعبه کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه هم مراجعت کرده است. در حالت عریضه را قبول کردن مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه پهلوهای برای قبول کردن فرزندخوانی را می‌بینند. چه گفتیم شرایط زندگی
рӯҳонию ҷисмонии шахси гирандае ки фарзанд мегирад дидан ҳама шароитҳоро ба инобат гирифта баъд кӯдак дода мешавад. ҳолатҳое мешавад ки оила хакам бизоат ҳастай ё ин ки хона надоранд иҷоранишин ҳастанд ё ин ки ягон таъминоти нуқсон дар оиладорӣ доранд унода дода намешавад ё ки нуқсонҳое ҳастанд ки дар баъзе оиладорӣ вазъи саломатишон хуб нестанд унода дода намешавад яъне ки вазъи саломатӣ ҳисоби асабоният ҳаваси пайдошавӣ дар омади хай бигем ку синни солум рафтагӣ ай сари аввақт ки ман камкам мазам ёшида набуд ман зан гирифтагӣ нестам ай ҳисоби ҳамин ёшӣ будани пешинам хай бигем ку простуда зиёдӣ дошта будам ай ҳисоби ҳамун фарзанддор дига нашидам ина занам ки ёш ҳастай хоҳиши фарзанддор дорад не ки фарзанд ай ман нашида истодай ай ҳисоби ҳамун занам мехоҳад ки ягон фарзанди бераҳам бошад. сангимо ва абдулло барои ба фарзандхонӣ қабул кардани фарзанд омода мебошанд. сангимо фарор шуда кор мекунад. абдулло нафақа мегирад. замини назди авлигиашонро оқилона истифода менамоянд. барои фарзандхонӣ ва дуруст тарбия кардани фарзанд имконият доранд ва онҳо интизор ҳастанд ки аз бахши комиссияи ҳуқуқи кӯдак барои фарзандхонӣ онҳоро даъват мекунанд.